Ассалому алайкум, дӯстони азиз ва тамошобинони ҳамешагии сомонаи Далер Офисиал. Дӯстони азиз, боз дар навори имрӯза якчанд навъи мошинҳои нав нав қабул кардем, ба шумо пешниҳод мекунем бо нархҳои арзон арзон. Агар шумо низ хона, мошин, замин, квартира, ягон техника, компания, умуман чизе барои фурӯши реклама дошта бошед, марҳамат, сурати маълумотша дар ватсап мо равон намоед, мо дар видеои баъдӣ дар экран мегузорем. Аз ҳамаи шумо хоҳиш, ба видеонавори мо лайк дорен, ба канал обуна шавед, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии кори мо. Мо барои шумо мошинҳои беҳтарин, видеонавои ҷолиб ҷолиб пешниҳод мекунем. Фикру ақидаи худро дар комментария нависед, ба шумо кадом навъи мошинҳо лозим аст, мо ҳамеша дар фикри шумо ҳастем. Ба ҳамаи шумо, дӯстони азиз, тамошо. Дӯстони азиз, шумо хоҳиши харидории баллонҳои Дулана дошта бошед, марҳамат, ҳамин бародарра номероша мондагием: 502 05 27 94, дар ноҳияи Ювон, нархаш 1200 сомонӣ. Баллонҳои фурӯшии Дулан, марҳамат кунед. Касоне ки ронандаи Дулан ҳастен, ина барои шумо баллонҳои арзони нав нав. Размерҳои баллон 156 ба 153, каб дастай, 130 PSI, 1200 R20. Боз бародароне ки савораи Дулан ҳастен, худтон дар бораи баллонҳо маълумоти зиёд мехоҳед гирен, дар рақамҳо занг занед, боз муомила кунед. Дӯстони азиз, марҳамат, барои шумо баллонҳои нав нав. Мошини фурӯшии Opel Astra F. Бародарои гиромӣ, ин мошин айни ҳол дар Душанбе қарор доштааст. Нархаш 20 000 сомонӣ, сӯзишвориш бензин, газ, солаш 1990 сол. Соҳиби мошин мода қайд кард, мошин 100%, харидори аниқ занг занад, боз савдо мешавад, савдо дар назди мошин. Яъне 20 000 сомона мегирем, мерем, мошинчаро мегирем, мием. Моториш 1,6 литр, коробкаш механика. Агар аз номи сомонаи мо гап занен, боз ягон сумша арзон мекунад. Акаи ҷон, ҳамун лайкҳоро монен, дастгирӣ кунен. Мо барои шумо фақат мошинои беҳтарин, хонаҳои арзон, аппаратҳои арзон, тамоми молу маҳсулотҳои арзонро барои шумо пешниҳод мекунем. Фақат аз шумо дастгирӣ, дӯстони азиз. Чо, мошин навбатим Opel Astra G, 60 000 сомон мекунад, 2002 сол. Ҳуҷҷатҳо чанд қая? Ҳуҷҷат надора. Мега, хай, бо чахчах мекунем, мега. Як. Светоша бин. Светош базиба Astra G, цвети блюр меган. Кабучаранг, осморанга. Як. На, бачаҳо, як тамошо кунем. Тамошо кунед мошина. Ин Astra G ча. Як. Ина, дараш электропакет, электронный боковой, коробкаш механик, кондиционер дора. 397 ҳазор пробег гаштагида. Тамошо кунед, бачаҳо, мошинчаро. Мошинча беҳтарина. Дару оқиф ручной, салон таги. На, бачаҳо, тамошо кунед мошинчаро. Колесош. Бачаҳо, тамошо кунед, ҳозир рақамоша мемонам. Ин рақамош 85 02 88 88, рақамро занг бизанед, бо мобила дорад. Сеюми мошин, бародари азиз, BMW 3 Series. Ин мошинча дар Хуҷанд аст айни ҳол. Нархаш 45 000 сомонӣ, сӯзишвориш бензин, газ, солаш 2000 сол. Мошин фасони хушрӯ, дарун берун тозак, ҳама тарафа, мотор, коробка, хулоса, ҳама тарафа фасони хушрӯй. Мотораш 1,8 литрай, коробка передачи механика. Солаш 2000 сола, дӯстони азиз. Дар ин рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед, аз номи сомонаи Далер боз шумода камтар скидка мекунад. Мошинча, ма бовар дорам, фасони хушрӯ, то ҷое ки мода маълум додам. Мотораш беҳад зӯра гуфтага, техосмотр то моҳи ноябра ҳаст, ака. Тонировка ақибаш кардагӣ то сентябра. Хулоса, мошинча беҳтарина. Бародари азиз, агар ҳамин мошинои мо шумода маъқул бошад, рӯи хотира меҳнато. Ҳамон лайкҳоро монед, дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо хоҳиш, лайкотонро монед, видеоро ба ҳазор тамошо кунед. Мошини навбатии мо Daewoo Nexi, ки дар комментария бениҳоят бисёр хоҳиш мекарданд, ки бародар, ягон мошини арзон, Nexi арзон партоен. Ин ҳамин мошинча срочно нағалтидам, хел беҳад баъд худам маъқул шид. Краскаша намедонам, нав фасон кардагӣ, солаш 97 сол, нархаш 16 000 сомонӣ. Сӯзишвориш бензин газ, солаш 97, мотораш 1,6 литра, коробкаш механика. Дӯстони азиз, дар ҳамин рақами экран буда муроҷиат кунед, аз номи канали мо гап занед, беҳтарин мешавад, шумода скидка ҳам мумкин бикунад. Daewoo Nexi дар тарафҳои Душанбе қарор дорад, нархаш 16 000 сомонӣ. Дӯстони азиз, агар шумо доред ягон хона, мошин доред, ягон компания, ягон ферма доред, ягон мисол хулоса хонаҳои этажа доред, мо дар равон кунед дар ҳамин WhatsApp мо рекламаш мекунем. Мо кори шуморо осон мекунем, шумо моро дастгирӣ кунед, дӯстони азиз. Ягон аппаратҳои фурӯшӣ дорем, марҳамат, равон кунед бода дар WhatsApp, мо рекламаш мекунем. Мошини навбатӣ, дӯстони азиз, Daewoo Matiz, ки айни ҳол дар Душанбе қарор дорад, бо нархи 14 000 сомонӣ. Сӯзишвориш бензини холӣ, газро дидагӣ нестай. Бодам хел қайд кардам, дӯстони азиз, соҳиби мошин солаш 98 сол, мотораш 0,8 литр, коробкаш механика будастай. Ака, якто Daewoo Matiz арзон монед, илтимос. Ина, бародарҷон, барои шумо Daewoo Matiz хоҳиш кардем, мо рӯи хотири шумо Матизам мондем. Солаш 98, мотораш 0,8. Рақамҳои соҳиби мошин дар ҳамин рӯи экран мондагӣ, марҳамат, аз номи канали мо гап занед. Мошинча айни ҳол дар тарафҳои Душанбе Гипрозем қарор дорад. Чор балони нав, салонаш тоза, фасон, хушрӯ, дута дараш электропакет. Дӯстони азиз, ҳуҷҷатҳош тамом шудагӣ, ҳамқаш минусае ки ҳуҷҷат надорад. Хай, мегирен, о қадар сумам нест, 14 000, бо 1000 сумда мегирен, ҳуҷҷат мекунем, 15 000 мешавад. Мошини навбатимон Mercedes Benz V124. Ин Мерседесча айни ҳол дар Душанбе ҳаст, нархаш 18 000 сомонӣ, сӯзишвориш дизел. Сӯзишвории мошин дизел, солаш 1986 сол, мотораш 2,0, коробкаш автоматика. Мошинча фасони хушрӯ, рангша зард кардаян, хушрӯча, автоматикай, мешинӣ, мошина ҳай мекунӣ. Мошинча фасони хушрӯ, мега, яксола ҳуҷҷат дорад, мешинӣ, ҳай мекунӣ, мегардӣ. Коробкаш автоматика, харидори конкретный занг зан, бо муомила дорад. Бо нархи 18 000 сомонӣ боз муомила ҳам дошта. Дӯстони азиз, марҳамат, бародарое ки мерседесхар ҳастен, дар ҳамин рақамҳои 557 00 87 87 муроҷиат кунед, рафта мошинчаро бинен, мошин маъқул шид, мошина бигирен. Вақте ки харидем, моро фаромӯш накунед, ҳеҷ набошад, як раҳмат ҳам бигирен, мо иншоаллоҳ ки розием, дӯстони азиз. Эълони дигари, дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Восе дастай. Ин хона беҳад хонаи хушрӯ, фасони замонавӣ кардагианд, чор дар хона дорад, сеташ ремонти замонавиай, якташ штукатур кардагиай. Мегирен, як краскаш мекунен, даромада зиндагӣ мекунен. Хона бо тамоми шароитҳои замонавӣ, дар 200 метр дурӣ оби нӯшокӣ дорад, дар дохили хона, яъне ки дар ҳавлӣ, качалкаи обай барои огородту, мисол барои чорвоҳотон метавонед истифода баред. Дӯстони азиз, дар 200 метр дурӣ боз чӣ дорад? Оби яъне ки нӯшокӣ дорад. Бародаре ки хонахар ҳастен, дар ҳамин рақамҳои Россия мондагиай WhatsApp, рақамҳои Тоҷикистон акаи Тучихон. Марҳамат, бародаре ки хонахари конкретный ҳастен, занг занед. Беҳуда илтимос кардан ки роҳат накунед. Ин бародар соҳиби хона айни ҳол дар тарафҳои Русия қарор дорад, боз занг мезанед, муомила мекунед. Хона хонаи фасон бо тамоми шароитҳои хушрӯи зебо, ҳама тарафа хонаро фасон кардагианд, 8 сотих замин. Дӯстони азиз, то видеоҳои баъдина моро фаромӯш накунед, канали моро дастгирӣ кунед, лайкотонро монед, фикру ақидаи худро дар комментария нависед ва моро вон кунед. Ба шумо аз куҷои Тоҷикистон Кадом намуди хонаҳо, мошинҳо лозим аст ё ин ки шумо ягон маҳсулотҳои фурӯшӣ дошта бошед, марҳамат, ба мо равон кунед, мо ҳам дар хизмати шумо ҳастем. Боқӣ дар амони Худо бошед, Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад.